дар кишвар бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шуда таҳкими ҳамкорӣ ба амалисозии ин иқдом мусоидат карда истодааст. дар баробари оне ки табиати зебои диёр диққати ҳазорон сайёҳи кишварро ба сӯи худ кашидааст, ҳайвоноти нодири тоҷикистон низ таваҷҷӯҳи онҳоро боз ҳам бештар ба худ моил сохтааст. То ба имрӯз дар хусуси ҳайвоноти нодири тоҷикистон силсила филмҳои мустанад зиёд омода шуданд ки инҳо атрофи гӯсфанди Марко Поло, бабри барфӣ ва бузи кӯҳӣ мебошанд. Ин навбат муассисаи давлатии телевизиони синамо дар бораи яке аз ҷонварони нодири кишвар бузи морхур ё худ пармашох филми мустанад омода кардааст ки бозгӯкунандаи ҳаёти он мебошад. Бузи пармашох аз нодиртарин навъи буз дар ҷаҳон дониста мешавад ки дар Осиёи марказӣ танҳо дар ҳудуди Тоҷикистон мавҷуд аст. Ин буз аз ҷонварҳои нодири китоби сурх буда дар Тоҷикистон барои шикори он беш аз 20 000 сомонӣ ҷарима пешбинӣ шудааст. муаллифони филми мустанади морхур ё худ пармашох Муҳиддин Сулаймонӣ ва Далир Ҳасанзода дар ин филм кӯшидаанд ки ба таври возеҳ ва амиқу дақиқ дар бораи ин ҳайвони нодири кишвар маълумотро гирдоварӣ намуда бошанд. аслан бигирем табиати биҳиштосои тоҷикистон, кӯҳҳои сарбафалаку осмонбуси мо, гулу гиёҳ, чашмахои шифобахш, умуман наботот ва ҳайвоноти нодиреро фаро гирифтаанд ки хело камёфт ҳастанд ва мусаллам аст ки ҳар як қавму миллат дороии худ аслан ҷонварони худро бо забони маҳаллии худ садо мекунанд. вале бибинед ки ин кӯҳҳои осмонбуси мо як ҷонвареро дар иҳота гирифтаанд ки ӯро дар тамоми дунё бо як овоз ҳамчун морхур мешиносанд ва садо мекунанд. коргардон Муҳаммад Юнус Аҳмадҷон ки гирдоварандаи наворҳои филми мустанади морхур ё худ пармашох мебошад, зимни танзим иброз дошт ки мо дар ин филм ҳаёти ин ҷонвари нодирро дар ҳудуди кӯҳҳои сарбаафлоки кишвар сарҷамъ сохтем ки рӯзҳои наздик тамошобинони телевизиони синамо баҳо хоҳанд дод. бояд гуфт ки дар филми мазкур наворҳои ҷолибу диданӣ аз минтақаҳои кӯҳии кишвар ки ин ҳайвони нодир зиндагӣ мекунад истифода шудааст. филми морхур ва ё пармашохе ки муассисаи давлатии телевизиони синамо имрӯз омода намуд, ин албатта аз силсилаи филмҳои мустанад аст дар радифи ҳайвонотҳои нодир дар ҷои чоруму панҷум меистад аллакай. яъне ки мо кӯшиш карда истодем ки ҳамин силсиларо идома диҳем. то ин дам филмҳои мустанади дигаре ҳам аз ҳаёти ҳайвонотҳои нодир доштем, аз қабили паланги барфӣ, гӯсфанди Марко Поло ва дигару дигарҳо. боиси қайд аст ки он маводҳое ки мо истифода кардем дар филми пармашох ҳамагӣ аз табиати диёри Тоҷикистон омаданд. лозим ба ёдоварист ки бузи кӯҳии морхур ё худ пармашох яке аз ҳайвонҳои нодири кишвар маҳсуб ёфта барои ҳифз ва нигоҳдории он чораҳои зарурӣ рӯи кор гирифта шудааст. ин ҳайвони нодир низ ба рӯйхати сурхи иттиҳоди байналмилалии ҳифзи табиат дохил гардидааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин намуди бузро дар нишебиҳои ҷанубу ғарбии қаторкӯҳи Дарвоз, мавзеи яхчи Пунзиғар, кӯҳҳои Кишваристон, мамнунгоҳи Дашти Ҷум, атрофи Сариғор, Хирманҷо ва Кишт, инчунин дар қисмати ҷанубу шарқии қаторкӯҳи Вахш ва кӯҳи Сарсарак дидан мумкин аст. ҳайати эҷоди филми мазкур нақша доранд ки дар баробари ин боз дар бораи дигар ҳайвоноти нодири кишвар силсила филмҳои мустанадро бештар намоянд.